una furtiva lacrima negli occhi suoi spuntò. Делфо Миникучи, профессори консерваторияи шаҳри Милани Итолиё ки алҳол вазифаи роҳбари бадеии театри опера ва балети ба номи Садриддин Айниро бардошт дорад. Ӯ оиладор ва соҳиби ду фарзанд мебошад. Писараш Лоренсои 37 сола актёри театр ва кино, духтараш Мартаи 33 сола бошад тоҷир аст. ҳамсараш Валерия Меланиз овозхони опера мебошад. Делфо Миникучи аз омаданаш ба Тоҷикистон ва фаъолият дар ин театри бошукӯҳ хеле шод аст. Гӯё 10 солаҳост ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. Душанбе бароям хеле дӯстдоштанист, мегӯяд Миникучи. When I was a young student, I studied composition and conducting, orchestra conducting, but in the same time I studied voice. I became first opera singer, so I have to find money for my family, and I start to work like singer. But my passion is overall to conduct and writing music. So I'm here to I believe. All the life I want to become, I should like to become a conductor, and I am here because my dream is realized. Делфо Миникучи дар театрҳои операи шаҳрҳои мухталифи Итолиё фаъолият карда, ғолиби озмунҳои гуногуни сатҳи қовравию байналмилалист. Маэстро таи солиёни зиёд ба аксар кишварҳои аврупоӣ даъват шуда, зиёда аз 200 барномаи консертиро бо 8 забони мухталиф пешкаши ҳаводорони санъати опера намудааст. Аз соли 1994 ин ҷониб дар донишгоҳҳои кишварҳои мухталифи олам пайваста машғулиятҳо мегузаронад. Миникучи муаллифи рисолаи илмии мактаби сурудхонӣ ва 46 вокалист бо ҳамроҳии техникаи TDA мебошад. Ҳарчанд ки вақти тӯлоние аз омаданаш ба кишвари мо сипарӣ нагаштааст, вале аллакай дӯстони зиёдеро пайдо намудааст. ҳамкасбонаш низ пиромуни шахсияти ӯ андешаи мусбит дошта, аз инсони заминию хоксор буданаш ва муносибати хуби инсонӣ доштанаш ёдовар мешаванд. аз рӯзе ки омадааст ман фикр мекунам ки театр як қадам ба пеш рафта истодааст ва хусусан барои ҷавононе ки имрӯз дар саҳни театр фаъолият карда истоданд, бо ҳамроҳи ин дирижёр, бо ҳамроҳи ин аз ин устод дарс гирифта истоданд ва аз он гӯем ки таҷрибаи ғание ки ин устод дорад, ҳар он чизро гирифта истоданд, аз он ҷумла худи ман. яке аз шахсиятҳое ки ҳастанд ки дар ҷаҳони опера, хусусан дар ватани ҷаҳони опера дар Италия бисёр як ҳунарманди маъруф ҳастанд. ҳамчун инсон як одами аҷиб ҳастанд, бисёр меҳрубон ҳастанд, гарчанд ки сину солашон дар як синни соли муборак ҳастанд, неки нисбати ҳама ҷавонон, хусусан ҷавонон бисёр як меҳрубонии зиёдӣ доранд. Делфо Миникучи асосгузор ва президенти Музика Артемия мебошад. Худи мусиқӣ ки сарҳад надорад ва қосиди сулҳ ҳасту паёми дӯстӣ дар ҳама гӯшаю канори олам ба хушӣ пазируфта мешавад ва намояндагони халқияту миллатҳои гуногуну адёни мухталифро ба ҳам меорад. пиромуни инсондӯстию таҳаммулпазирӣ ҳамсӯҳбатони мо чунин андеша доранд. дар соҳаи санъати мо, хусусан дар фаъолияти театр, миллат нақши бозӣ намебозад. яъне ки дар театри мо асос ва дар дараҷаи аввал ин касбият аст. ин фарқ надорад ки ин нафар ба кадом миллати тааллуқ дорад ё надорад. ҳамин аст ки санъати бузург, санъати воло миллатҳоро муттаҳид мекунад, на баръакс. худованд ягона аст. мо ҳама динҳоро эҳтиром мекунем. барои ман муҳим нест одам аз кадом дину, аз кадом мазҳаб аст. барои ман одам будуни вай аст. Music is not only form of art. All people work for one target. This is not only culture, this is also democracy mentality, because each person has a proper rule. I am rule,
I have a rule, director is another rule, orchestra professor is another rule. Every has proper rule. دلفومی نیکوچی از طبیعت ناتکرار تاجیکستان و مردم انسان دوستی آن با خوشنودی سخن میگفت و از همکسبانش نیز خیلی راضی بود، چونکه محض تئاتر اپرا و بالت و محض این تیم باعث بر آن شدند که بزرگترین آرزوی او جامعه عمل باشد. اینچنین با خوشنودی قصه کرد که همسرش نیز به تاجیکستان میآید و آنها یک جای تاجیکستان را برای کار و زندگی من بعدشان انتخاب خواهند کرد. باعث افتخار است که کشور چون تاجیکستان با آرامش و ثباتش و طبیعت ناتکرار و ساکنان انسان دوستش پسند چنین هنرمندان مثال دلفومی نیکوچی میگردد و هزارها نفر چون ماسترو کشور ما را وطن انتخاب نموده اینجا به سر میبرند. این همه نتیجه تحمل پذیری و انسان دوستی و احترام نسبت به دیگر ملت و خلقیت و دین و آیین است. تاجیکستان می سرایم وصف دورانی تو را، وصف مردانی دلیر و شهرت یاری تو را.